мушкилиҳо бартараф шуд. Акнун ҳар яке шумо метавонед бо воситаи телефонӣ маблағ ба даст биёред. Ман медонам дар ҷони шумо корҳои вазмин задагӣ ҳаст. Орзуи ҳар яки мо шумо ҳамяе ки бо воситаи интернет маблағ ба даст биёрем. Бародарҷоно, хоҳарҷоно, ин мушкилиро бартараф мекунему акнун аз пайи пулкор кардан мешавем. Аз шумо чизе намеравад. Танҳо ба ҳамин ватсапи мо менависен, ман бар шумо чӣ хел кор карданша мефаҳмонам. Бе ин ҳам маблағтона сарф мекунед дар ҳар ҷо ва айнан ҳамон билетҳое ки мехарен кор намекуна, ягон ҳамон приз бар шумо намета, ҳамон пули билета ба ҳамин бозӣ сарф кунед. Рӯзишта шумо соҳиби 50, 60, 70 сомонӣ мегардед. Албатта ин гурӯҳҳо хеле гурӯҳҳои муташаддид ҳастанд. Фақат ба ҳамин ватсапи мо нависед, ман худам бар шумо тарзи кор карданша ёд метавам, барое ки ман худам кор кардаистам айни ҳол ва мехоҳам ки шумо ҳам дар ҳамин кори мо шарик шед. Мақсад ҳаминае, фақат пулкор кардан бо воситаи интернет ва маблағи хуб ба даст овардан. Марҳамат ба мо дар тамос шавед, бо воситаи ватсап нависед, мо бар шумо тарзи кор карданша ёд медиҳем. Марҳамаи шумо барори кор хоҳон ҳастам.